салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад духтараком. Бозам навори имрӯза ҳаст платьё духтаро. Ани дранаш ипекай духтарако. Глянсови ипек иҷош паплини белмандо ба духтарако не белмандо омадага ирам аҷоибот фасон. Нархи ино ай ҳамун сабт сар мешад то иҷора 190 сомон нархи донашай. Каси оптой мегира бояд ча арзон мекунем. Размеру ҳаста 48-58 ай 48 то 58. Каси хоҳишмандаи харидорай марҳамат метонем заказ кунем. Духтаракон ин моделҳои болоро дидем. Ия 180 сомон, ин ёш 220 сомони мана ё. То номо охирша. Ба ини оранжеви нишон дадам, не светиш ҳастай бо. Айни серии боло то бо не светиш ҳастай, бирӯзовияй, коричневияй, хакияй, фиолетовияй бо духтаро.